бунёди роҳҳои мошингард ва таъмиру азнавсозии роҳҳои дорои аҳамияташ байналмилалию ҷумҳуриявӣ дошта яке аз ҳадафҳои мамлакат дониста шуда, тавассути бунёди роҳҳои замонавӣ метавон дар тараққиёту густариши муносибатҳои хориҷӣ комёб гардид. Дар мувозинати муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ 182,1 километр роҳҳои аҳамияташ маҳаллӣ дошта ва 45,5 километр роҳҳои аҳамияташ ҷумҳуриявӣ дошта ба қайд гирифта шудааст. Бо мақсади нигоҳдошти роҳҳои маҳаллӣ ва беҳ намудани ҳолати он тибқи як қарори ҳукумати мамлакат бояд аз ҳисоби буҷети маҳал маблағҳои зарурӣ барои роҳҳои аҳамияташ маҳаллӣ дошта ҷудо карда шавад, вале аз сабаби иҷро нагардидани қисми даромади буҷети маҳал дар соли 2021 маблағгузорӣ ба соҳаи роҳ равона нагардидааст. яъне аз ҳисоби буҷети маҳал барои таъмири роҳҳои аҳамияташ маҳаллӣ дошта умуман маблағ пардохт нашудааст. танҳо аз ҳисоби соҳибкорон ва шахсони саховатманд ҳиссаи каме роҳҳо сангфарш ва асфалтпӯш гардидааст. чӣ гуна ки роҳҳои мо аз даврони шӯравӣ сохта шудаганд, бори таъмири асосӣ таҷдид нашудагааст. То имрӯз зиёда аз 11 километр роҳҳои ҷумҳуриявӣ ба таъмири асосӣ ниёз дорад. роҳҳои маҳаллӣ дошта бошад ки 182,1 километрро дар бар мегирад. аз ин миқдор тақрибан 40% роҳҳои маҳаллӣ ба таъмири асосӣ ниёз доранд. дар ҳудуди ноҳия 62 адад пули мошингузар дар роҳҳои аҳамияташ ҷумҳуриявӣ дошта ва маҳаллӣ дошта ба қайд гирифта шуда, 2 адад пули марказии ноҳия бо омилҳои аз меъёри зиёд бор гирифтани мошинҳои калонҳаҷм, таъмирталаб ва садамавӣ гардидааст. сокини ҳамин ноҳия ҳастам, Тоҷиддин номам. раҳҳо дар ҳолати безеб қарор доранд. мошина як 3 моҳ пеш гирифтем, аллакай хадавоиш ҷазир шидагӣ дар муддати ҳамин 3 моҳ. пешниҳод дорам ки ҳамин раҳҳо обод кунанд, хуб шавад. мақсад барои мо ҳам ронандаҳо бисёр хуб мешавад. Хоҷаев Абдуҷаббор, сокини ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. хай раҳҳо безеба охина дидесин ирби дар як соат 3 бор хадавоӣ мекунанд мошина. хай ҳамин ҳукумат мо хоҳиш дорем ки ҳамин раҳҳоро соз кунанд, озод бурем бием. шумо ҳамарӯза дар ҳамин роҳ меред мед аҳамият додем ки ҳамин давоми сол ҳамин роҳ ягон бор асфалтпӯш таъмир шуда буд ё не? ҳамин як бор ҳамин чиқириёро ҳамин маҳкам мекунанд, тамом бо ҳамин хелай бо ҳамин аҳвола. як борон мезананд бо ҳамин аҳвола. дар ҳудуди ноҳия роҳҳои душворгузар ва таъмирталабу валангор кам набуда, масъулини дахлдорро аз ҷумла вазорати нақлиёти кишвар, идораи давлатии нигоҳдории роҳҳои минтақаи бохтари вилояти Хатлон ва мақомоти маҳаллии иҷроияи ҳокимияти давлатиро зарур аст ки сари ин мушкилот чораи зарурӣ андешанд.